салому дуруди бепоён нисори якояки шумо бод мухлисон ва тамошобинони азизи барномаҳои телевизионӣ Баҳористон. Нашри навбати барномаи алифбои роҳ аст манзури шумо. Хуб бинандагони азиз, тавре ки шумо огаҳед, барномаи мо аз 3 шарт иборат аст ва ҳар дастае ки шартҳои барномаро бехато иҷро мекунанд, ғолиби барнома дониста мешаванд. Хуб биёед аввал бо иштирокчиён шинос мешавем. ман Саид ва Сумайя хонандаи синфи 4Б сардори гурӯҳи аломат мебошам. Бениҳоят хуб, марҳамат шумо. ман Шарипов Меҳроб хонандаи синфи 4Б мебошам. Марҳамат шумо. ман Хол ва Тавҳида хонандаи 4Б мебошам. Бениҳоят хуб, марҳамат. ман Акрамов Усмон хонандаи синфи 4Б мебошам. бениҳоят хуб. Хуб, мо бо дастаи аломатшинос шудем, мегузарем ба дастаи дигар. Номи шумо? ман Салихов Усмон хонандаи синфи 4 сардори гурӯҳи роҳгузар мебошам. бениҳоят хуб, марҳамат шумо. ман Акрам ва Марьям хонандаи синфи 4Б мебошам. марҳамат. ман Пиров Аминҷо хонандаи синфи 4Б мебошам. шумо? ман Қодирова ва Биби Марьям синфи 4Б мебошам. офарин. аз ин маълум мешавад ки қариб ҳамаи шумо ҳамсолед. хуб, дастаи роҳгузар ба аломат. хуб бачаҳо, омода ҳастед ки барномаро шурӯъ кунем? бале. хеле хуб. шарти аввали барнома чунин аст. дар рӯи ин миз расми аломатҳои роҳ гузошта шудааст. вале бояд бигӯям ки ҳар як аломат ба 3 қисм тақсим шудааст. супориш чунин аст. бояд як нафар аз иштирокчиён бо самакат аз он кунҷи саҳна ба назди миз омада аломатҳоро гирифта ба назди дигар иштирокчиён барад. дигар иштирокчиёнро зарур аст ки аз ин пораҳо аломатҳои роҳро ҳосил кунанд. шарт фаҳмост? бале. ин тавр ки бошад шурӯъ мекунем. хуб, аз дастаи аломат марҳамат, як нафар ба назди самакат равед. дигар иштирокчиён шумо ба назди тахтача. хуб, дастаи аломат омода мешавем. меҳроб, омода ҳастед? ин тавр ки бошад бо ҳисоби 3 шурӯъ мекунем. 1, 2, 3. рафтем. бо диққат бошед. хуб, мегирем ва ба назди дигар иштирокчиён мебарем. дигар иштирокчиён. хуб, бо диққат бошед, ба хатогӣ роҳ надиҳед. бинандагони азиз, тавре ки мушоҳида карда истодаед, дастаи аломат чусту чолок ҳастанд ва кӯшиш карда истоданд ки ғолибиятро аз даст надиҳанд. қариб ки аломатҳо ба анҷом расид. ва қисмати охири аломат низ ба назди иштирокчиён омада расид. офарин. бинандагони азиз, аз дастаи аломат Меҳроб ин шарти барномаро дар муддати 1 дақиқаву 20 сония ба анҷом расонид. хуб, биёд рафта мебинем ки дигар иштирокчиён аз он пораҳо кадом аломатҳои роҳро ҳосил карданд. офарин Меҳроб, марҳамат, гузашта дар ҷои худ чинед. кани дастаи аломат, шумо кадом аломатҳои роҳро ҳосил кардед? мо 2 аломатро ҳосил кардем. аломати якум аломати беморхона мебошад. ин аломатро дар ҷое ки беморхона аст мегузоранд. аломати дуюм бошад роҳи зеризаминӣ мебошад. дар ҳар куҷои роҳи зеризаминӣ аст мо метавонем аломатро бубинем. хуб, офарин. марҳамат, гузашта дар ҷои худ чинед. хуб, бинандагони азиз, бори дигар ёдовар мешавам ки дастаи аломат тавонист дар муддати 1 дақиқаву 20 сония 2 аломати роҳро ҳосил кунанд ва ба мо шаҳр диҳанд. мегузарем ба дастаи роҳгузар.
аз дастаи роҳгузар марҳамат як нафар ба нази самокат равед, омода шавед ва дигар иштирокчиён шумо ба нази тахтача. хуб, амин омода ҳастед? ин тавр ки бошад бо ҳисоби ман шурӯъ мекунем. 1, 2, 3 рафтем. бо диққат бошед, ба хатогӣ роҳ надиҳед. мегирем. хуб, эҳтиёт бошед. аломатҳо низ ба анҷом расид ва қисмати охир офарин. бинандагони азиз, аз дастаи роҳгузар Амин ин шарти барномаро дар муддати 2 дақиқаву 3 сония иҷро намуд. хуб, биёед рафта мебинем ки дигар иштирокчиён аз он пораҳо кадом аломатҳои роҳро ҳосил карданд. кани дастаи роҳгузар аминҷон, шумо бошад марҳамат гузашта дар ҷои худ чинед. кани дастаи роҳгузар ба мо фаҳмонед ки шумо кадом аломатҳои роҳро ҳосил кардаед? мо ду аломатро ҳосил кардем. аломати якум ҳаракат ба сӯи рост мебошад. аломати дуюм бошад даромадан манъ аст. бениҳоят хуб, офарин, гузашта дар ҷои худ чинед. хуб, бинандагони азиз, бори дигар ёдовар мешавам ки дастаи роҳгузар ин шарти барномаро дар муддати 2 дақиқаву 3 сония иҷро намуданд. аз ин рӯ ба дастаи аломат 5 хол ва ба дастаи роҳгузар бошад 4 хол супорида мешавад. аҳсант. хуб, расидем ба шарти дуюми барнома. шарти дуюми барнома чунин аст. ман ба шумо 10 савол пешниҳод менамоям. барои ҳар як ҷавоби дуруст шумо соҳиби як холӣ мегардед. яъне дастаи бештар ба саволҳои ман ҷавоби дуруст гардонад, ғолиб дониста мешавад. омода ҳастед то ин ки ба саволҳои ман ҷавоб гардонед? бале! ин тавр ки бошад шурӯъ мекунем. бо диққат маро гӯш кунед. савол чунин аст. агар дар чораҳа ҳам чароғаки раҳнамо бошаду ҳам назоратчии ҳаракат, ба кадоме аз инҳо бояд итоат кард? марҳамат, дастаи роҳгузар аввалин шуда. дар чунин ҳолат мо бояд ба назоратчии роҳ итоат кунем. агар дар роҳ назоратчӣ бошад, ин маънои он дорад ки чароғаки роҳнамо кор намекунад ё ин ки ягон ҳолати фавқулода шудааст. хуб, офарин. саволи дуюм. дар нақлиёти ҷамъиятӣ мусофир бояд чӣ гуна рафтор кунад? дар нақлиёти ҷамъиятӣ мусофир бояд чӣ гуна рафтор кунад? марҳамат, дастаи аломат. дар нақлиёти ҷамъиятӣ мусофирон бояд бо ронанда гап назананд, то ин ки ҳуши онро парешон накунанд. инчунин бояд мусофирон то он даме ки нақлиёт боз наистад, бояд дари онро накушоянд, напӯшанд. офарин. хуб, саволи сеюм. писарак ё духтараки 10 сола метавонад дар кӯчаҳои калон дучархасаворӣ кунад?
марҳамат, дастаи роҳгузар. дар син 10 солагӣ дар роҳи калон мо дучархасаворӣ карда наметавонем. барои он ки танҳо аз 14 солагӣ иҷозат ҳаст ки дар кӯчаҳои калон наврасон дучархасаворӣ кунанд. аҳсан. хуб, саволи чорум. номи шахсе ки дар мошин нишастааст аммо ронанда нест чӣ ном дорад? хуб, марҳамат. шахсе ки дар мошин нишастаасту лекин ронанда нест, номи вай мусофир мебошад. бениҳоят хуб. саволи панҷум. нақлиёти ҷамъиятии мусофиркаширо дар куҷо интизор шудан мумкин? марҳамат, дастаи аломат. нақлиёти ҷамъиятии мусофиркашро мо бояд ба истгоҳ интизор шавем. яъне мо бояд нақлиёти ҷамъиятии мусофиркаширо дар истгоҳ интизор шавем. бениҳоят хуб. саволи шашум. чаро дар наздикии роҳ бозӣ кардан мумкин нест? чаро дар наздикии роҳ бозӣ кардан мумкин нест? марҳамат, шумо. барои он ки ба ягон садама дучор нашавем. инчунин дар наздикии роҳ бозӣ кардан ба ҳаракати нақлиётҳо халал мерасонад. метавонад садама ба вуҷуд биёрад. офарин. хуб, саволи ҳафтум. намудҳои нақлиётии ҷамъиятиро ном бар кунед. марҳамат, дастаи аломат. автобус, троллейбус, микроавтобус, трамвай, метро мебошад. офарин. аҳсан, ҷавоби шумо дуруст. саволи ҳаштум. мо бояд аз роҳ гузарем, вале дар канори роҳ мошина истодааст. чӣ бояд кард? дар чунин ҳолат мо бояд аз роҳ нагузарем. мошине ки дар канори роҳ истодааст ба мо халал мерасонад ки нақлиёти омада истодаро бубинем. хуб, саволи нуҳум. ба кадом намуди нақлиёт дар ранги сурх ҳаракат кардан мумкин аст? марҳамат, дастаи аломат. нақлиёти сӯхтор хомӯшкунӣ, ёрии таъҷилӣ ва милитсия мебошад. саволи даҳум. бо диққат бошед. яъне ин саволи охирон аст. мо велосипед ронем ва бояд аз роҳ гузарем. ин амалро чӣ тавр бояд иҷро кард? марҳамат, дастаи роҳгузар сардори даста. мо бояд аз роҳи пиёдагард истифода кунем, яъне роҳро аз роҳи пиёдагард гузарем, вале ҳангоми аз роҳ гузаштан бояд аз дучарха фаровем, яъне дучархаро бо даст дошта гузарем. бениҳоят хуб. аҳсан ба ҳарду даста. хуб, бинандагони азиз, дар ин шарти барнома, яъне ба саволҳои ман, дастаи роҳгузар соҳиби 6 хол, яъне ба 6 савол ҷавоб гардонидан ва дастаи аломат бошад ба 4 савол ҷавоб гардонидан ки соҳиби 4 хол гардиданд. аз ин рӯ ғолибият насиби дастаи роҳгузар мегардад. аҳсан ба дастаи роҳгузар. расидем ба шарти сеюми барнома. бачаҳо, дучархасавориро дӯст медоред? бале. бисёр хуб. ин тавр ки бошад, шарти сеюми барномаи мо чунин аст. чӣ тавре ки мебинед, дар ин ҷо дучарха аст. шумо як нафар аз иштирокчиён бояд бо дучарха саҳнаро давр занад ва боз ба ҷои аввалаи худ баргардад. шарт фаҳмост? бале. ин тавр ки бошад, шурӯъ мекунем. хуб, аз дастаи аломат, марҳамат, як нафар ба назди дучарха равед. омода шавед. усмон, омода ҳастед? ин тавр ки бошад, шурӯъ мекунем. 1, 2, 3 рафтем. офарин. бинандагони гиромӣ, ин шартро аз дастаи аломат усмон тавонист дар муддати 30 сония иҷро кунад. хуб, мегузарем ба дастаи роҳгузар. усмон, офарин. марҳамат, гузашта дар ҷои худ чинед. дастаи роҳгузар, омода ҳастед? ин тавр ки бошад, марҳамат, як нафар аз иштирокчиён ба назди дучарха равед. усмон, омода ҳастед? 1, 2, 3 рафтем.
офарин. тамошобинони гиромӣ, ин шартро аз дастаи роҳгузар Усмон тавонист дар муддати 22 сония ба анҷом расонад. офарин. марҳамат, гузашта дар ҷои худ чинед. хуб, бинандагони азиз, бори дигар ёдовар мешавам ки ин шарти барномаро дастаи аломат тавонистанд дар муддати 30 сония ба анҷом расонанд ва дастаи роҳгузар бошад дар муддати 22 сония. аз ин роҳ ба дастаи роҳгузар 5 хол ва ба дастаи аломат 4 хол супурда мешавад. аҳсан. тамошобинони азиз, баъди ба анҷом расидани 3 шарти барнома ғолибият насиби дастаи роҳгузар гардид. аҳсан ба дастаи роҳгузар, зеро дар ин шарти барнома фаъол буданд. хуб, дастаи аломат, шумо роҳ афтода нашавед, зеро шумо метавонед дар барномаҳои минбаъдаи мо омада иштирок кунед ва ғолиб гардед. хуб, бинандагони азиз, инҷо барномаи навбатии алифбои роҳ ба анҷом мерасад. хайр, худ ва наздиконатонро эҳтиёт намоед. хайр.